11 сентябри соли 2025 дар доираи сафари кории пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Ховалинг, раиси вилояти Қатлон Давлаталӣ Саид дар деҳоти ҷонбахши маҳаллаи Сохтмончиён корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Усмонро, ки ба коркарди сангу шағал машғул мебошад, ба истифода дод. иншооти мазкур ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мақсади рушди соҳаи сохтмонии ноҳия, бунёди хонаҳои нави истиқоматӣ, таъмиру барқарорсозии роҳҳо ва дигар эҳтиёҷоти сохтмонӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Корхона аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Муҳаммаҷон Саидов бунёд шуда, бо таҷҳизоти наву замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. Бахшида ба ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мо ҳами коргоҳи санги шағалро бо дастгирии пешвои муаззами миллат ҳамон муҳтарам ҷаноби оли Эмомалӣ Раҳмон корхонаи санги шағал ба истифода метиҳем. Ихтитори корхона 80-90 куба дар ташкил медиҳад. Бо дар пеш нақша дорем бо дигар корхонаҳои саноатӣ дар ин ноҳия ба истифода диҳем. иқтидори корхона дар як шабонарӯз коркарди наздик ба 100 метри кубӣ сангу шағалро ташкил медиҳад ва дар он наздик ба 10 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин шудаанд. бунёди иншооти мазкур дар доираи татбиқи ҳадафи миллӣ соли 2022-2026 солҳои рушди саноат амалӣ гардида, дар татбиқи барномаҳои давлатӣ аз ҷумла рушди инфрасохтор, муҳайё намудани ҷойҳои нави корӣ ва беҳбудии сатҳи зиндагии аҳолӣ нақши муҳим мегузорад. ҳангоми боздид раиси вилоят Давлаталӣ Саид ба сифати корҳои сохтмонӣ ва раванди истеҳсол таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда изҳор дошт, ки бунёди чунин корхонаҳо дар вилоят ба рушди соҳаи саноат, зиёд гардидани ҷойҳои нави корӣ ва дастрасии аҳолӣ ба маҳсулоти сохтмонии ватанӣ бо нархи дастрас мусоидат менамояд. дар ин рӯз бо иштироки роҳбарияти вилоят корхонаи коркарди сангу шағали ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷикистони Осмонбӯс мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. иншооти мазкур дар доираи ҷашни истиқлоли давлатӣ ва яке аз ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саноаткунонӣ бо суръати мамлакат мавриди истифода қарор дода шуд ва дар он наздик ба 15 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. тибқи иттилоъ, иқтидори истеҳсолии корхона дар як шабонарӯз беш аз 300 метри кубӣ коркарди сангу шағалро ташкил медиҳад. бо мақсади боз ҳам густариш додани фаъолияти истеҳсолӣ ва тақвияти иқтидори саноатии маҳал дар паҳлӯи ҳамин корхона аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Абдулло Ҳасанов сохтмони коркарди истеҳсоли семен низ ба нақша гирифта шудааст. амалӣ гардидани ин ташаббус ба таъмини бозори дохилӣ бо масолиҳи сохтмонии ватанӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ мусоидат менамояд.